ассалому алайкум. Мана имрӯз навбати 4 сар мана буқачаҳои зоти, яъне зоти ангуст фурӯшу пешниҳод карда истодем. Як бародар ҳамин 4 сар буқачаҳое ҳамин ютуб каналатон ба фурӯшу пешниҳод кунед гуфтам. Мана чӣ хеле ки дисостон мана 4 сар буқачаҳои фасони базеб зоти ангуст. ҳар чораш беҳатам фасон. камакак бошдам дар бораи ин буқачаҳо гуфта гузарем. буқачаҳо сину солаш аз 8 моҳа то 10 моҳае. як сараш майдатар, се сараш калонтар. буқачаҳо қарор дорад шаҳри Хуҷанд ориентир кӯриги ороманда. насли хӯрдан саломатиш 100%. ҳама намуди ваксинаҳоша гирифтагӣ бехавотир буда. Мана касе ки агар савдо карда мана барака шавад бемалол буда бонӣ кунанд мешавад. масали вазношон аз 350 кило то 400 килое. буқачаҳо лекин ғавс майдаш ҳамин, се сари дигараш калонтар. лекин ҳар чораш фасони базеб. масали нархаш бошад бо хоҳиши ҳамин соҳиби мол, касе ки мақбулдор мекунанд рақамҳои телефони соҳиби мол поёни экрананда занг занитон, муомила кунтон, харидорӣ кунтон. молҳо шаҳри Хуҷанд ориентири кӯриги ороманда занг занитон, харидорӣ кунтон. масали хӯрду хӯрокош 100%. ҳама намуди хӯроки чорроҳӣ мехӯрад. масали вазношон бошад мана аз 350 то 400 килое. тамошокардагиҳотон ва раҳмат, миннатдор. харидорӣ кунед.